ай вақте ки фаҳмидем ки бивай битаб хати мадина шалпар связита дора, ҳамун замон хит кардам ки чота корои хуб нест. Дубай ба Дубай мебара и шалпари дигари шави бо даруш меги даҷол давида и бузбалай булучка я ҳафтаина ҳичка нахӯрдаги да тай шифанер бугрифтагира ин аканеста ошкор шуда ин фаҳмидем ина нав фаҳмидем ки чӣ заниматса мекарда шаъну шарафи духтари тоҷика паст мекарда ира 15 сутка не ира як моҳ не ира бояд 35 сол битӣ ки қадар духтарои тоҷика мебара хай бо хай шалпаргилои дигаша мебара Дубай намедонам ба шайхои араба уҷа бизнес мекунад чико мекуна ки ира бояд 35-40 сол битӣ и бояд ҳамуҷа бояд дам бигира кароши хит кардем фикротона дар комментария бинависем. апай хушода қатима мешинам мехезам ҳеҷ чиз ба тарифа нест. апай хушода 5 вақт мамнун шуд. шаҳрванд хуршеда раҳимованро дастгир карданд. шаб бахайр хуршеда раҳимова, шаб бахайр. ҳалошки апай хушода вақт барои телефон кофта надора. ҳар як сурат видео ки дар ҳамун сайтеш мебинен ҳамин шогирдакои тай дастшон меёбад. ҷалби ҷавондухтарон ба танфурӯшӣ ва хизматрасониҳои шаҳвонӣ. шаб бахайр як ҳаромзода, шаб бахайр. апай хушода ба ман ҳам устод ҳам модар ҳам дӯст чандин бор қайд карда будам гуфта буд. гап то надорум мақомоти шаҳри душанбе меам хеле ҳаромора нест нобуд кадам гирин хеле ҷомеа пеш мерава. тамошо кунем. милитсияи пойтахт дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани як қатор ҷиноятҳои марбут ба истисмори шаҳвонӣ ва ҷалби ҷавондухтарон ба танфурӯшӣ ва хизматрасониҳои шаҳвонӣ шаҳрванд хуршеда раҳимованро дастгир карданд. хуршеда раҳимова овозхонӣ низ мекард ва дар шабакаи ютуб чандин намооҳанг низ дорад. дар иттилои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе омадааст ки хуршеда раҳимова давоми солҳои тӯлонӣ бо роҳи фиреб ба боварии ҷавондухтарон, махсусан онҳое ки дар байни мардум шӯҳрат доранд даромада бо ваъдаҳои гуногун дар ҳудуди ҷумҳурӣ ҳамзамон онҳоро ба хориҷи кишвар бурда бар ивази маблағҳои пулӣ маҷбур ба анҷом додани амалҳои шаҳвонӣ бо мардон мекардааст. назари гумонбахшаванда ба ин айбҳо маълум нест. бародаро ман ашодам акамон ягон гап баъд гуфтани нестем бовар дорам ки тоғоимон бурои дараи рост мерава камтарак мада сахт расид ки вақте ма дар Москва будам ман мера видео кардагиам бачаҳои куло бачаҳои 61 душанбе қирған дизбачаҳо ба сари ма омадагиан маро уграждат кардагиан ки ту публични видео мекунӣ извинение мепурсӣ. бачаҳои куло ба сару метро котелни омадан дар метро котелни ака дорум Билол то ҳозира дар бар монай аммо ака мисол намешид мумкин ки мара ягон ҷо мебурдан шапошап мекарданд. омад темара ҳал кард ки ягон видеоро удалид намекуна извинение намепурса. ин хулиган бачаҳо ба гуфти хушон гуфтанд ки ин тоғоимон бачаҳои дуруна гред мекардай пул мефрида гавзанои дуруда хулиган бачаҳоро дузода либос дузода пул медодай. ба ҳамон хотир ин мард бача будаем мо номард будем. ин шумо до савол ҳаминҷа мард бача ин ҳамин дузбачакоан ё ки мо ҳамин саволи маро ҷавоб дем. шумо видеоро мебинед номустон ғамтон. бародаро унашод ҳамон видео бачаҳои клуб яде гапҳои лишти найсондесен ман алло шоҳидай то ҳамин ҳозира дар Москва будам маро бачаҳои клуб нигаҳ мекардам. ҳамон вақте ки разбор омада буданд ай пушти ман бачаҳои клуб омада буданд ҳамон Билоле ки мегум ҳамон пацан ай клуб агашти шонгу ки на ман ай клубум шумам ай клуб ай маъруф бегона на ки гуфт правильно видеоро кардагия удалид намекунам. ман ҳаматона мисол ягон гапи лишни гап задаги нестам ку ман сахт ҳурмат мекунам маро сахт дастгирӣ кардагиан уҷада бо ду се дигаш айванҷ кушонам гирифтагӣ буд ки ман айванҷа мар як ду бародар дорум ва ёро мегуфтум агар калаи ва ёро мегирифтам на ки просто гапша мегум ки мада сахт расид ки омаданам хеле ҳар як ҷо даастае ку мисоли як одами паст обрӯи қишлоқа паст мекунам на ки мо миллатчигӣ намекунем ма чизе ки ҳаст ман амро гуфтам мара ай душанбе бисёр занг задагиам ай тамоми ҷо омада буданд на ки то ҳамин ҳозира ман дар Москва будам маро бачаҳои клуб нигаҳ мекардам. салому алейкум бародаро созин хубен саломатӣ хуб чанд хашиму дар инстаграм дадем гирмит карда диксо гайсе будем гӯш кардем мада мадинаи отала босар кардем
обшти хушеда исесян хушеда хиш як қанчқай хушеда хиш як дал байубай хушеда як ксиочай тарам як ксиочай тана ксиочай мо хушеда як ксиочай мадна тгарми парме мада похмунесе касе буши бар кени мухи ма дада инзо ту заманда журнегум я буро тамем кавалеро тамегум хушеда як ксиочай тарам як ксиочай тям я дал байуби тарам як ксиапай даша керим дадани модаруд हम शाबो कोई शुमे द तक स्टेशन तजली करेगी दाशा केरन दादानी ओछो ओतात केरन दाक्तनी ओछात मदने ओथला खादम सिस्टमेरा मेगरा कु मजो छमेगम खादम सिस्टम कांच खशलो खला मेगरा हम खुशदा हम मदीना दादान जो चार मेगम आज एक स्टेन आज एक कांच खान या लबो जोत मेगोया लबो जोत लबो ओदम या ओदम मेगोया केरन दादान जो zamandar थे اگر مقام تو زنده باشن اینه که خوشده را قبل جان تو نیان شرینا تو ایستون با پیش نار تو بینم همه گزوات کنینا شرینا تو ایستون گاب تو ندون تو ایستون دوست میدونم مقام تو همه تا دوست میدونم شما شرینا ری با ماتین پیزوده با ارزوش رسید دیدی جلب قنچخو جلب رو قبیدیم بخدا خزن خوشده را دیدی دو خوشده را چخیره میقبن دیدی ماتین پیزوده با ارزوش رسید همین مقامتو نباشن در حیات ما خورمی مقامتو گزوات کنی تویستون با پیج میم برم برای همین مقامتوی لبای مقامتو را دوست میدونم بخدا همین مقامتو نباشن که در حیات ماتین پیزوده خوره بخدا لبای نمو گزوات کنی زنده باشه زنده حیات باشه خداوند که چوزی با اردو تو مثلا تو مقامات همه تو دوست میدونم ای کلون تو مایدش کلون مقامات شاید شنبه همه تبرگا دوست میدونم این عینه متین بیزوده سلام با همه تو خداوند نگهبون باشه گوش کنه من هم کسی هم خوشده را باین برای زور میشود با خدا مثال چک اکتوش بمره زور میشود تو خوشده دو آدم خونه تیان نمیشه این تیا آقی پدری بین نمیشه خوشده تو آقی پدر تو آدم نمیشه تو دا بار مقامتو مخم کن تو آدم میشه و نمیشه پاتی دال بایا با آقی پدر آقی مقامتو ایتی بزرگ شاید آقی پدری دال بایا بینموز تا می کارو را بس میکنی در میشه با کاری شمایی خطیمت نه اطلاعات چی میکنی آقی دال بایا آقی پدر منیسو ایتی بزرگ شاید همی کارو را بس که دیگه منیسو ایتی تر نقبن آقی دال بایا بسان تو کسیوچه هم کار تا باز میگن همی خوشیده رو انشالله ایبان تینا میبرن کسیوچه تو اگه کار تا باز میگن تو کسیوچه تو ایبان میبرن دادا این زور زمانده رو میگن خوشیده فهمیدی اولو تباخدو میگن دکنی و چاد بگم پشتگیر تبگم خوشیده کسیوچه منصوع شما بزرگ شده کردن کسیوچه داد او چهار تبگم دادانی و چهار دادون خوشیده قدیمت نه